шом бахайр азизон. ҳар вақт ки хомшурбо тайёр кардам, ҳатман гӯштҳояшро гирифта аз ин салат омода мекунад. ин салати дӯстдоштаи ман ҳаст. медонам ки ҳар кадбону онро ба тарзи худ тайёр мекунад ва чун ҳамеша тарзи таҳияи худамро пешниҳод мекунам. яъне инҷо ягон қоидаҳои махсусро фикр мекунам риоя кардан зарур нест. танҳо кӯшиш кардан дар кор аст ки ҳама маҳсулотҳо баробар бошанд. гӯшти обпаз ба мо зарур аст ва ё мисли ман аз гӯшти хомшурбо мегирем, пиёзи анзур, нахоти сабз ва каме шибит. ҳама маҳсулотҳо баробар бояд бошанд. ҳамаро омехта карда майонез мекунем. майонез ҳам андозааш ба худатон вобастагӣ дорад, чӣ қадар ки мегиред ва аз рӯяш каме кабутӣ мекунем. ва хуб салати хушмаззаву аз ҳама муҳим фоиданоки мо тайёр шудааст. шумо бинависед ки онро чӣ гуна тайёр мекунед. нӯшиҷон.